Салом дӯстон, бозии дууми даври нимниҳоии ҷоми ҷаҳон бидуни афсона поён ёфт. Мухлисоне ки аллакай дастҳояшон дар ҷоми ҷаҳон нестанд ба Марокаш мухлис буданд. Ҳамеша дастаи андердогро тарафдорӣ кардан маззаи дигар дорад. Дар сурати ғалабаи дастаи хоксор эҳсосоти ногуфтанӣ пайдо мешавад. Дар сурати бох мо изҳори миннатдорӣ ба ин даста мекунем ва албатта таассуф аз афтидани ин тим ҳам мехӯрем. Марокаш то ҳамин ҷо пас аз ғалабаҳо бар Белгия, Канада, Испания ва Португалия ба мо эҳсосоти беҳтарин туҳфа кард. Ҳамаи мо мағрибиҳоро раҳмат мегӯем. Онҳо акнун барои ҷои сеюм бо Хорватия мубориза мебаранд. Фаронса бошад дар чемпионати дууми ҷаҳон паёпай ба финал баромад. Як-ду сухан дар бораи ин бозӣ карда баъдан ба хабарҳои асосӣ мегузарем. Бар ивази лайки шумо ба ин видео ва подписатсия ба канал. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати Yakix мебошад. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Фаронса фақат барои натиҷа бозӣ мекунад. Ба ин ҳақиқат ки рақиб аз онҳо беҳтар буд парво надорад ва ин хоси қаҳрамонҳо аст. Дар мағзи ҷони бозингарони Фаронса чунин як барнома ҷо карда шудааст ки онҳо медонанд ки чӣ гуна ғолиб оянд ва ҳар вақте ки хостанд гол мезананд. Ин корро метавонад ҳимоятгар анҷом диҳад мисли Тео Эрнандес ва бозингари ба мо на он қадар ошно Коло Муани ки пас аз 44 сонияи ба майдон омаданаш гол зад. Мунтахаби Фаронса дар ин мундиал аз ҳама барқарор буд. Хеле хавф доштем ки аз рӯи ананаи бади ҷоҳон тими қаҳрамон наметавонад аз гурӯҳ барояд. Бар замин фаронсавиҳо ба иллати осебу ҷароҳат як қатор бозингарони асосии худро аз даст доданд, аммо онҳо бар муқобили мавҷ шино карда то ба финал расиданд. Дар Фаронса насли тиллоии худро ба шакли беҳтарин нишон дод. Ба Марокаш бори дигар ташаккур гуфта метавонем худро тасалло диҳем ки акнун дар финал бозии бузург мешавад. Марокаш бешубҳа кашфиёти мусобиқа шуд. Аз аввал шояд дар даҳгонаи дастҳое ки мухлисӣ мекунем шомил намешуданд, аммо дар майдон дили миллионҳоро ба даст оварданд. Дар охири қадам ба дастаи арабӣ як ҳамлавари моҳир нарасид ки имкониятҳои зиёди голзаниро истифода барад. Маъз дар бозӣ бар муқобили чемпиони ҷаҳон Марокаш моро ба ҳайрат овард вақте ки дар ҳисоб ақиб мемонданд. Дар ин ҳолат дастае ки тасодуфан то ба ин ҷо расидааст пош мехӯрд, аммо Марокаш бар муқобили рақиби пурқуввати худ хеле арзанда буд. Корномаи Марокаш дар таърихи футбол барои абад сабт мегардад ва онҳо бо сари баланд метавонанд ба хона баргарданд. Воқеан дар бозии тасаллубахш барои ҷои сеюм дастаи арабӣ бори дигар бо рақиби ҳамгурӯҳи худ аз Хорватия нерӯ санҷида шояд бо медал мундиалро ҷамъбаст мекунад. Дар финал Аргентина бо Фаронса рақобат мекунад. Месси бар муқобили Мбаппе. Бузургони имрӯзу оянда. Нафаре ки ҷоми ҷаҳонро ба даст меорад, шояд туби тиллоиам насиби ӯ мегардад. Рӯзи якшанбе соати 20 ба вақти душанбе чемпиони нави ҷаҳон маълум мегардад ва ҳамчунин Тунис ва Арабистони Саудӣ метавонанд ифтихор кунанд ки танҳо ба яке аз онҳо муяссар гардид то бар қаҳрамони ҷаҳон дастболо гарданд. Воқеан кишварҳои мусулмонӣ дар ин ҷоми ҷаҳон хеле хуб баромад карданд. Яке то ба даври нимфинал расида ба таври арзанда рақобат ва дигарон финалистону ҳатто чемпионро шикаст дод. Чандин сол мешавад ки Улфри Заҳаро ба дастаҳои гуногун равон мекунанд, вале ин футболбоз ҳамоно дар дастаи Кристал Пелас бозӣ мекунад. Мебахшед, ӯ кай меравад? Аллакай 30 сола шуд. Ин суолест ки дар дилхоҳ мухлиси футбол ҳангоми шунидани таваҷҷӯҳи ягон дастаи дигар ба Заҳа мебошад. Айни ҳол боз дар бораи диққати Челси ба футболбози Ивуарӣ гуфта мешавад. Лондониҳо мехоҳанд бо нархи арзон Улфридро ба сафи худ ҷалб кунанд. Қаблан дар Кристал Пелас барои ин футболбоз 80 миллионро талаб мекарданд ва аммо бо назардошти шартномаи ӯ нархаш арзон шуд. Мағзи масъала ин ки қарордоди кунунии бозингари хати ҳамла муҳлаташ тобистони оянда ба анҷом мерасад. Ӯ мехоҳад акнун дар дастҳои дигар ҳам бозӣ кунад. Таҷрибаи талхи ӯро дар МЮ дар хотир дорем, аммо акнун Заҳа он бачаи ҷавони даври манчестерӣ нест. Ӯ пухта шудааст ва метавонад бозии барқарор ва устувор нишон диҳад. Гуфта мешавад ки моҳи январ дастаи Челси сари ин масъала кор хоҳад кард. Агар Кристал Пелас ин зимистон бозингари худро ҷавоб надиҳад, пас тобистони соли оянда ӯро ҳеҷ чиз ва ҳеҷ кас манъ карда наметавонад. Худи Заҳа ҳам ҳавасманд нест ки қарордоди худро бо дастаи Кристал Пелас тамдид кунад. Тасаввур кунед ки Зейнедин Зидан сармураббии мунтахаби Бразилия бошад. Бо чунин бозингарон ва зери роҳбарии ин мутахассис чунон менамояд ки бразилиё ба дастовардҳои бузург ноил мешуданд. Зизу ягон тактикаҳои печидаро дар ин даста ба роҳ намемонд. Ӯ танҳо бо гапҳои худ ба Неймар, Винисиус ва дигарон муроҷиат мекард, ба онҳо мотиватсия медод ва бразилиёро қаҳрамони ҷаҳон мекард. Қабл аз мундиал мутахассиси фаронсавӣ метавонист ба симати сармураббии пентакампионҳо даъват шавад, вале баъдан аз ин идея даст кашиданд. Онҳо ба Тите имконият доданд
гуфтанд шояд агар зизу бо Бразилия ба Қатар меомад, бар муқобили Хорватия мо куллан бозии дигарро медидем. Бразилияи нотарс ва ғаюр. Акнун ҳам бразилиҳо дар ҷустуҷӯи сармураббии нав ҳастанд. Варианти Зидан боз рӯи об меморояд. Ва аммо фаромӯш намекунем ки ин мутахассис шонси кор кардан дар мунтахаби Фаронсаро интизор аст. Дидия Дешам баъд аз ин ҷоми ҷаҳон бо эҳтимоли зиёд вазифаро холӣ мекунад. Дар Фаронса ҳама бовар доранд ки сармураббии нави тими мунтахаб маҳз Зидан мешавад. Натиҷаи ӯ чӣ гуна хоҳад буд, танҳо вақт нишон медиҳад. Аслан Зидан ҳам барои Фаронса ва ҳам барои Бразилия мураббии хеле мувофиқ ба чашм мерасад. Гуфта мешавад ки дар сурати нокомиҳо дар гуфтушунид бо Гвардиола ва Анчелоти, роҳбарияти футбол дар Бразилия маҳз ба Зидан таваҷҷӯҳ хоҳанд кард. Вақти охир мураббиёни топро ба мунтахаби Бразилия рабт медиҳанд. Бо нашавад ки ягон Вандерлей Лушембурго сармураббии нави Селесао шавад. Криштиану Роналдо дар Реал Мадрид қарор дорад. Ӯ дар пойгоҳи дастаи шоҳона машқу тамрин мекунад, аммо саросима нашавед. Ин супер трансфер нест. Роналдо бозингари дастаи Реал Мадрид нашуд. Ӯ барои нигоҳ доштани формаи варзишӣ машқ карда истодааст. Бозингари 37 сола алоҳида аз ҳайати асосии Реал Мадрид тамрин мекунад. Тасаввур кунед, на дар базаи Спортинг, на дар МЮ, балки дар Реал, ки онҷоро ҳоло ҳам хонааш ҳисоб мекунад. Яъне ин бозингар бо дастаи шоҳона то ҳол муносибати хеле хуб дорад. Мухлисони Реал ҳам зид нестанд. Ба ҳар ҳол легендаи даста боқӣ мемонад. Ҳатто баъзеҳо мегӯянд ки ин футболбоз метавонад то охири мавсим бо Реал шартнома бандад. Аммо Перес он нафаре нест ки ба гузашта назар кунад. Ӯ Роналдоро хеле хуб мешиносад. Роналдо метавонад ба назди бозингарони асосии Реал омада пурсад ки бачаҳо, ҳисоб чанду чанд шудааст? Мумкинам ман ҳам ҳамроҳи шумо бозӣ кунам, аммо ӯро иҷоза медиҳанд ё ин ки не? Ин суоли дигар аст. Шояд Роналдо мехоҳад дар формаи беҳтарини худ ба дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ равад. Ин клуб ба умеди Криштиану аст ва омодагии худро дида истодааст. Футболбози мунтахаби Узбекистон Ҷалолиддин Машарипов дар тамринҳои дастаи арабӣ бо пироҳани рақами 77 намуддор шуд. Ӯ қаблан рақами 7 дошт. Ба фикри шумо чаро Ҷалолиддин рақами худро як тараф мондааст? Албатта ба хотири омадани Роналдо. Қаблан дар Ювентус ҳам Криштиану рақами 7ро аз Квадрадо гирифта буд. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.